Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем нағзем. Дӯстони азиз, иҷа продуксияи Фаберлика хостум баҳри шумо навор кунам. Дӯстони азиз, бисёри одамо бовар мекунанд, бисёриш намекунанд. Кор дар компанияи Фаберлик мисол маҳсулоташ ба талабот ҷавобгӯай. Аз мисол духию шампуну гелу зубная паста, зубная щётка, чизе ки барои ҳамин зиндагиро даркора дар компанияи Фаберлик ҳаст. Мисол ози шумо рафта аз магазин харид куне, аммо мисол чизе ки боша ҳамро харид мекунӣ меоӣ. А Фаберликда ухел нест. Фаберлик мисол даромада 1001 чиз дора. Мисол ай посудаш сар карда то либосаву то попшиву то духиву то шампуну то тамоми чизи рӯи барои ҳамин хонаро даркора ҳамаи чӣ дора. Мисол шумо даромада заказ мекунед. Якум заказтон агар 1500 боша бо чени амо 1000 сум шумо да компания падарка метия якум заказда. Агар ки 50 балл карде уже шумо да скидка мешава 20%, 26% шумо да скидкаҳо ҳастай. Баъд бо ойликош ҳастай. Иҷа чӣ хела и кор ягон одама қарзидор намекуна, банкрот намекуна. Агар кор кардан нахостӣ метавонӣ ки кора мисол оста партои буброй бурай ҳичкара ҳичи намега. Мисол ман ҳар моҳ хонаамда зубной паста, щётка, порошок, ҳамхели чизо мехарам. Бо ҳаст мисол ҳамсоям, духтари амакам, духтари холам, мисол хештаборо кадоме ки ҳаст ҳамвора номнавис мекунам ва ё барои хонаи худшон ай зуршон зиёд не чени зури расидагишон харид мекунанд. Бали ва ё бали шумо мешава. Ай ҳисобе ки бали ва ё бали шумо мешава, шумо мисол ойликҳои калон мегире. Бо мисол агар ягон каси дигар хос ай ҳамин компанияи Фаберлик харид кардан вая номнавис мекунем дар таги ҳамон одаме ки дар таги шумо буд. Бо вай харид мекуна таги шумо будаги одам ваям ойликда мисол мебуроя бо одами навомадагӣ. Бо агар ягон каси дигара дар тагиш номнавис кунем ваям метавона ки мисол ҳамин хел ойлик ай ҳамин зависитай. Одам оварди, тагида регистратсия карди, вай заказ кард, шумодам мисол чи заказ мешава. Анам хеле дӯстони азиз, биёед ҳамкорӣ кунем якҷоя.